Грандиозная акция тамошобино бехабар намонед. Нигоҳ кунед. Ҳозир ма шумо дар як нуқтаи савдоро тавсия метим. Инами курто ҳамаш 100 сомон штагай. Ира бинен охи чӣ хел модел бисёрай. Беҳад хушрӯвай. Ина интихоба биненда ҳамаш стилои туркӣ катян. Нархошон курто ҳамаш 100 сомонӣ. Мана иша ишта хушрӯвай, иша ишта хушрӯ. И фасонора бинен. Размерошон ай 48 сар мешава. То 58 размер ҳастай. Мана ин моделора нигоҳ кунед. Духтаро чӣ хел фасон чаян. Мана 100 сомон. Ина барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. Духтаро беҳтарин нуқтаи савдоя. Ина биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Модело беҳад зиёдан. Духтаро баъден ин моделоям ҳаст диден 100 сомон кадомеша мегирен. Ҳамин куртои хушрӯра диден ҳамаш 100 сомонӣ штагай. Иҷада қариб я 100 модел аст. 100 модел зиёд аст духтаро. Ҳамаш курто 100 сомон. И бо поча дора. Кадомеш ки кӯтоҳ духтаро ина ё кӯтоҳош бо поча доранд. Диден беҳад хушрӯ 100 сомон қисми болоро ам бинен да куртора 100 сомонӣ. Бозори Корвон айҷа тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза панҷум қатор. Ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Марамат нависен доставка дар кор боша бо маълумоти бештара аз қичон пайдо кунен. Ёра бинен чӣ хушрӯванд 100 сомон. Хеле нархи ягон ҷода нест духтаро ки иқа куртаакои фасонаш мода 100 сомон да битян. Инай боло пуша диден хушрӯгиша кори дастӣ рафтагай. Ҳамешам 100 сомон кардагиян. Биёен аз наздик бобинен. Ва духтаро як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метим нигоҳ кунен. Инами двойкора 100 сомон кардиян. Ина акцияи калон рафтестай. Куртаи база дора ай болош кожинка 100 сомоне бовар мекунен. Ҳамқа хушрӯ. Инаи моделоям ҳамешам 100 сомон. Иша бинен охи духтаро фасониша ира бинен 100 сомон. Размерашон чӣ хел ай? Без размеран стандартан тақрибан то 52 мешавад. Биёен ай 48 то 52 мешавад. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза панҷум қатор даяна. Марамат омада аз наздик бинен. Омада натонен ма рақамашонам мемонам. Занг занен маълумоти бештара бо аз қичон пайдо кунен. Тамошобино шок боз ҳам шок нигоҳ кунед 50 сомон штагай анам хебез рукавкаи фасони хушрӯ аз иди тарасветкай материали ира бинед бо кожа беҳад хушрӯ ҳам сиёҳош ҳастай ина ҳам сериш ҳастай сиёҳшам нишон тен мана сиёҳшам ҳастай духтаро ва ира бинен ухи хушрӯгиша 50 сомон да ки метияй хели нархи хели бори хушрӯ марамат касе да дар курай духтаро биёен бозори Корвон тарафи Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза панҷум қатор. Инчунин анам хе курткачаҳои беостинак як бор хушрӯгира бинен 50 сомон духтаро бовар мекунен. Инаям 50 сомон. Анаи курткачаҳо плашовкаҳоям 50 сомон. Касе да дар корай рақамо ҳаст. Ина 200 сомона 50 сомон шудагай духтаро аксияи калони калон рафта истодай. Ҳамёра размерош чӣ хелиян? 48 то 52. Ай 48 то 52 размер доштиян духтаро бурд мекунен бигирен бовар кунен арзон кардагиян марамат беҳтарин варианто бо нархи дастрас мана марамат аллакай харидоро омадестиян духтаро успед кунен шумоям биёен сиёша бинен охи чӣ хел хушрӯ чай замшай сиёҳушу иш боша кожая ина бинен чӣ хел хушрӯ аҷоиб дух чанд фасон ай духтаро ира бинен бои метовае 50 сомон да мана успед кунен биёен духтаро рақамошона дар рӯи экран мемонам байни 11 12 дарвоза тарафи Тило бозор панҷум қатор даян грандиозная акция рафтестай духтаро успед кунен бовар кунен 250 сомонай туникаи туркӣ 80 сомон шудагай кам мондай успед кунен духтаро бовар кунен ира бинен охи чӣ хел хушрӯчай 3-4 расветка дора инаи цветш аст манаи цветш аст ё размер доран ё стандартан стандартая ина марамат касе да дар кора 48 то 52 размер мешава нархошон 80 сомон бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвозаи андухтаро панҷум қатор марамат биёен иҷада ҳамаашон арзон кардагиян нархо беҳад нархои дастрасай успед кунен ва ира бинен инай болопӯш бо 50 сомон будае аллакай сезони ҳамино шудагай диден ай буд то 58 размер доштиян материалак ша бинен охи фасона дар ҳақиқат ҳам хушрӯ духтаро арзони арзон 50 сомон успед кунен биёен духтаро